мақомоти тоҷик мехоҳанд маҳбусони муттаҳам ба терроризм дар биноҳои махсуси ислоҳии камеравӣ нигаҳдорӣ шаванд. нақшаи ин тарҳ аллакай мутобиқ ба меъёрҳои сохтмонӣ таҳия шудааст. дар ҳолати амалӣ намудани сохтмони муассисаҳои ислоҳии нави камеравӣ ҳамаи масъалаҳои ташвишовари ба миён омада ҳалли худро ёфта, амнияти кормандон ва бехатарии нигоҳдошти маҳкумшудагон таъмин гардида, ҳолатҳои ба вуқӯъ омадани бетартибии оммавӣ, суиқасди куштор ва аз ҳама муҳим тарғибу ташвиқи ақидаҳои ифротгароӣ ва ҷалби дигар маҳкумшудагон пешгирӣ мегардад. ин тасмими мақомот дар ҳолест ки дар 2 ошуби як соли ахир дар зиндонҳои тоҷикистон даҳҳо нафар ҷон бохтанд. мақомот мегӯянд саркардаи ин бетартибиҳо маҳбусони муттаҳам ба терроризм ва гурӯҳи ансоруллоҳ буданд. бунёди биноҳои махсус дар маҳбасҳо яке аз мавзӯъҳои аслии нахустин ҳамоише дар душанбе буд, ки бо ҳузури мақомоти давлатӣ ва коршиносони байналмилалӣ баргузор шуд. ислоҳот дар низоми зиндонҳои кишвар дар ҳоле матрах мешавад, ки ҳомиёни ҳуқуқ пайваста аз вазъи зиндониҳо, аз ҷумла шиканҷа ва шароити бади нигаҳдории онҳо нигаронӣ мекунанд. мо барои санҷиш 6 муассисаи ислоҳиро интихоб кардем. мо дарк мекунем, ки масъулин барои ислоҳи он корҳои зиёдеро анҷом медиҳанд, аммо ин мутаассифона кофӣ нест. барои мисол, бояд тибқи меъёр масофаи байни 2 зиндон дар ҳуҷраҳо 5-6 метри мураббаъ бошад, аммо ин тавр нест. ё дар маҳбаси занона ҳатто мошинаи ҷомашӯӣ нест. ин дар зимистон бисёр мушкил аст. бояд сиҳатии онҳоро ҳам ба назар гирифт. барои ислоҳи вазъ натиҷаи санҷиши худро ба масъулин пешниҳод мекунем. Но этого недостаточно, необходимо еще поднять и повысить этот уровень. мақомоти раёсати зиндонҳо мегӯянд, ки дар муассисаҳои ислоҳии тоҷикистон тақрибан 13 000 нигаҳдорӣ мешуданд ва бар асоси қонуни аф ҳудуди 9 000 нафар аз зиндон раҳо ва муҳлати ҷазоишон кам шудааст. мақомот бовар доранд аф шароити нигаҳдориро дар зиндон беҳтар хоҳад кард. коршиносони байналмилалӣ ба ин назаранд, ки ин аввали кор аст, вале барои ислоҳи вазъ дар зиндонҳо иқдомҳои ҷиддитар аз ин сурат гирад, аз ҷумла дар маҳбасҳое, ки дар он ошоб, фирор ва суиқасд анҷом шудааст. мо медонед, ки мушкили аслӣ дар муассисаҳои ислоҳӣ зиёд аст, ки ҳатто ба ошуб ва заҳролудшавии зиндониён оварда расонд ва то ба гӯши ҷомеаи ҷаҳонӣ расид. дар ин ҳолат хоҳишмандони кӯмак дар ислоҳи низоми зиндонҳо зиёд шуд. ҳамчунин мақомот масъалаи бо кор таъмин кардани маҳбусонро як роҳи беҳтар кардани вазъ арзёбӣ карданд. феълан дар кишвар 19 муассисаи ислоҳӣ фаъол аст, ки аз он 13 тоаш тавқифгоҳҳои муваққатиянд. сарвинози рӯҳулло, шаҳлои абдулло, озодӣ, душанбе.